хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, Қурунтепа, поёни автовокзал. 4 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. ремонти хонаҳо замонавӣ. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. гирдаш маҳкам аст. нархаш 290 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои Саъдбарг. дукомнатаа квартира дар 10-ум ошона қарор дорад. 63 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 80%. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 370 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, 3 комнатаа квартира дар 2-ум ошона қарор дорад. 61 квадрат метр. хонаҳо бо ремонти миёна таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно бо чизи чораш фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад гуфтагии соҳиби хона. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 4 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, дегдонхона, ҳоҷатхона ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. хона дар наздикии мактаб, масҷид дар наздикиш аст. нархаш 180 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусунзода, 2 комнатаа квартира дар 7-ум ошона қарор дорад. 54 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. пул дар корай срочно мефурӯшанша. нархаш 135 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, 2 комнатаа квартира дар 11-ум ошона қарор дорад. 52 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. нархаш 230 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 13-ум микрорайон, 2 комнатаа квартира дар 6-ум ошона қарор дорад. 44 квадрат метр новостройка аст.
хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва сифаташ доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. отопление дорад, топли пол. хонаро бо чизи чораш фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 260 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. 3 комната квартира дар 4 ошона қарор дорад. 65 квадрат метр. ремонти хонаҳо миёна. об ва сифаташ доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. хонаро фавран бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 160 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода. 2 комната квартира дар 4 ошона қарор дорад. 47 квадрат метр. ремонти хонаҳо замонавӣ. об ва сифаташ доимӣ ҳаст. ҳуҷҷаташ 100% аст. доми 5 ошонага. дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 280 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.